Шом ба хайр, дӯстони гиромӣ. Албатта, мехостем ҳоло бо табъи баланд ба шумо ҳарф занем, аммо чӣ илоҷ? Ҳисоби 2-1 дастаи Маврро ба бозиҳои гурӯҳӣ мефиристад. Акнун дар ин бора чанд бояд гуфт? Бозие, ки метавонист бо ҳисоби бузург ба нафъи Хуҷанд анҷом ёбад, аммо ин тавр нашуд. Чаро ин тавр нашуд? Ҳоло дар барномаи баъди бозӣ ба шумо ҳарф мезанем. Футболбозони дастаи Хуҷанди Хуҷанд дар қисми аввал 82% бартариро дар даст доштанд ва тӯбро бо ҳам ба якдигар медоданд, аммо гол зада натавонистанд. Ҳоло Фаррух Марофиев дар яке аз суҳбатҳое, ки дар Футболи Осиё, барномаи Футболи Осиё мо доштем, гуфт: аз ҳама камбудии мо ин назадани голҳо аст, назадани тӯбҳо ба дарвоза аст, ва ин бори дигар аён шуд. Чӣ гуфтед? Бале, ҳамин хел ҳаст. Мо мебинем, ки дар қисми аввали бозӣ ҳафт тӯпа вориди дарвозаи ҳариф метонистем, ҳафт, ҳафт фурсати голзанӣ доштем. Яъне гуфтан дар коре, ки тӯпа ҳамин ҳуҷума аз дарвозабон сар карда то дарвозаи ҳариф мо оварда метонем, лекин ки гола зада наметонем. Бале, ин ҳами як зарбаи аз ҳама обдоре буд, ки инҷо Ҷаҳонгир, капитани дастаи Хуҷанд, ба тири дарвоза зад, аммо чӣ илоҷ? Аз ин пештар ҳам як легионери дигари мо, ки аз Ӯзбекистон аст, ӯ ҳам метавонист хатои дарвозабонро истифода барад ва вақте ки дарвозабон тӯбро баргардонид, дарвоза холӣ буд, тӯбро ба самар расонад, аммо ин тавр нашуд. Имкониятҳо хеле зиёд буданд. Ҳоло чун инҷо Деян Тамбас, як бозингаре, ки дар ҳайати Хуҷанд бозӣ мекунад, имрӯз ман намедонам, ки чаро мураббӣ ӯро иваз накард. Барои чи Ҳаитов аз майдон рафт, аммо ӯро иваз накард? Зеро ӯ дар ягон лаҳза ҳамчун ҳамлагар имконияте надошт, ки гол занад. Ҳамин хел гуфтанем, ки асан легионерое, ки мебиёранд мураббиё, вақти ҳамон як санҷишия намегузарад, мисол, аз курсии эҳтиётӣ мебуроянд. Ҳамин хелам ҳаст, мекунанд. Лекин новобаста ин, мураббии ҷавони хуҷандӣ икаса дар ҳайати аввал монданд. Аз аввал диданд, ки ин бача як се чор гола худаш метавонист занад, се чор бо сар. Бисёр як партофтои хубам кардем, лекин наметавонад, бояд иваз бояд кард охи. На ин ки ду қисм ин бозингари легионер гӯё ки аз бачаҳои худмон, мисол, ки беҳтарӣ набуд, баръакс. Чаро, бобо? Шояд дар шартномаи ин бозигароне, ки ба дастаҳои мо ҳамроҳ мешаванд, навишта шуда бошад, ки доим дар майдон мемонанд ва иваз намешаванд. Ҳамин гуна буданаш мумкин? Бале, ин гуна, гӯем ки, гуфтугӯ ё робита бо сармураббии даста анҷом мешавад шифоҳӣ. Аслан бозингароне, ки даъват мешаванд, онҳо ҳатман ҳамун шарту шароити худро пешниҳод мекунанд: ман бояд дар ҳайати асосӣ бошам ё масалан ин қадар маблағ агар бидиҳӣ, ман бозӣ мекунам, ин қадар маблағ агар бидиҳӣ, ман ҳамеша дар ҳайати асосӣ бозӣ мекунам. Хуб, ин чизое ҳастанд, ки шояд мо намедонем, вале дар умум ҳаст дар дастаҳои мо. Ва дар умум дар мавриди ин бозӣ чӣ метавон гуфт? Хуҷанд як лидери ҳақиқӣ надошт дар ҳамин бозӣ. Воқеан ҳам як бозингаре, ки бояд тамоми корҳоро анҷом бидиҳад, набуд. Мо дар барномаи пеш аз бозӣ гуфтем, ки суол ҳамин аст, ки чаро Нозим Бобоҷоновро дастаи Хуҷанд аз даст дод пеш аз ҳамин бозиҳо, 4-5 рӯз пеш аз ҳамин бозиҳо. Ин Чаро шартномаашро қатъ карду ба дигар давлат даста рафт? Ин комилан мумкин нест, ки дар ягон, гӯем ки, мусобиқа, вақте ҳадафҳои баландтар дар пеш аст, масалан, иштирок дар марҳилаи гурӯҳи Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё, ва ту мехоҳӣ як бозингаратро аз даст бидиҳӣ, ин умуман мумкин нест. Яъне инҷо маълум мешавад, ки худи дастаи Хуҷанд ҳам хоҳиши он қадар шояд ба даст овардани натиҷа надоранд. Фикр мекунам, ин чизам метавонад боис шавад. Новобаста ин, Алоиддинҷон, мебинем, ки мо панҷта легионер дорем дар дастаи Хуҷанд. Командаи ҳарифи мо, Мерви Туркманистон, ягонта надорад, ҳама дастпарвари хушон. Ва голе ки охироне ки зада шуд, дуюм гол, голи ғалабанок. То он ҷо ҳоло мебиёем, бале. Бинед, ки як бозингари ҷавонтариншон, яъне ки ба ҷавоно чӣ ино боварӣ мекунанд. Ба ҷавоно боварӣ иноро чӣ марҳамат, нисбати тимҳои мо, ки ба ҷавоно мо боварӣ намекунем, легионере ки мебиёрем, ки заифтар аст. Ва мо вақте легионерро мебиёрем, дар ҳақиқат бояд аз ҷавонои мо, ҷавонои мо аз он ибрат гиранд, на ин ки бозингари суст. Яъне дар ҳамин шабу рӯз мо бинем, легионерое, ки дар командаи Хуҷанд ҳастанд, на ҳама албатта, лекин ҳозир аст, заиф ҳастанд. Бале, илова ба суханҳои Зоир Бобоев, як чизи дигарро бояд ишора кунам, ки дар ҳақиқат на танҳо Хуҷанд, бисёри дастаҳои мо ва бисёри легионероне, ки ба Ба чемпионати мо, ба дастаи мо ҷалб мешаванд, онҳо сифати баланди бозӣ надоранд. Мутаассифона, ҳамин хеле аст. Ман намедонам, шояд нархи онҳо арзон аст ё ки гуфтугӯ бо онҳо осонтар аст нисбат ба бозингарони маҳаллӣ, ки тамоми мураббиёни мо бештар талош мекунанд, ки легионеронро даъват кунанд. Масалан, дар Хуҷанд дар давоми 7-8 сол кадом бозингари хориҷиро мо дидем, ки хубтар бозӣ карда бошад, як лидер шуда бошад дар Хуҷанд? Нест, қариб умуман ин чиз нест. Ин як хатогии бисёр бузург аст. На танҳо дар Хуҷанд, дар дигар дастаҳои мо ҳам ҳамин гуна аст. Ба истилоҳ, агар дағал ҳам шавад, халта халта ё линча линча легионерон мебиёянд: мо бозингар мегирем, мо легионер дорем, мо ин хел дорем. Умуман дар футболи мо, дар дастаҳои мо ин гуна нест. Ин баръакс бар зарари футболи мо аст. Хуб қайд карданд, ки дар дастаи Марв легионер нест. На танҳо Марв, Алтин Асирро мо дида будем, дастаи Аҳалро дида будем, дар он ҷо ягон бозингари легионер нест, вале онҳо аз гурӯҳ мебаромаданд, натиҷаҳои хуб доштанд. Ин зарари футболи Яъне ки онҳо ба мактабҳои худ, ба маҳаллии худ таваҷҷӯҳ мекунанд, яъне ки шароити хубтар метиҳанд то ҳамон легионере, ки мебиёрад. Мисол, дастаи Хуҷанд хуб нест, ки ҳам дастаи дуюми худшона, ҳайати дуюмо сахт кунанд, мактабҳои худшона беҳтар кунанд, ин хубтар аст. Ва фикри ман, ки аз легионер овардана, аз бозингарое, ки мана як чанд бозингаре, ки аз Истиқлол, мисол, ба дигар дастаҳо дода шуд. Ба Эсхата рафтан. Ба Эсхата. Чаро Хуҷанд нагирифт? Хуҷанд мегирифт, мисол, хубтар набуд? Ҳамин Фатулло Фатуллоев гирем агар. Далер Имомназаров. Назаров. Охи, ин бачаку дар дастаи беҳтарин, на ин ки Осиё ҳам гӯем, Истиқлолро хатоӣ намекунем. Дар дастаи мунтахиби Тоҷикистон бозӣ. Тоҷикистон бозӣ мекунад. А ино мегиранд аз Сербия ё ки аз чи мебинем, рақами 99 ҳақиқатан вазбин аст. Ин шаб, дар ин шаб рӯз як се чор гол ба сар метавонӣ зада. Мо бозингарои дорем дар сарзамини, ки ҳамин хел воқеията гол мезананд. Ки афсӯс, ки мо бисёр мехостем, ки Хуҷанд ғалаба кунад. Дар майдон, бале, дар майдон Тамбас тамоман намоён набуд, бо ҷурми он ки имконият дошт барои гол задан. Ҳафт, дар қисми аввал мо ҳафт лаҳзаи голзанӣ доштем, истифода набурдем. Нимаи майдонро ҳамагӣ се маротиба дастаи Марв гузашт, зарба набуд, ягон зарбаи кунҷӣ назаданд, бартарии пурра бар ҷониби мо буд. Шумо мураббигӣ кардед, дар дастаи мунтахаби Тоҷикистон будед. Ҳаминча чӣ намерасад, ки ҳамин қадар имкониятҳои зиёд бо гол анҷом намеёбанд? Ин маҳорат аст ин ё ки надонистани тарзи зарбазанӣ аст? Масалан, ҳамин легионери ӯзбекистоние, ки ӯ нав худи дарвозабон барои ӯ тӯбро баргардонид ва метавонист, ки ин тӯбро ба самар расонад. Пеш аз ҳама Ҷавоҳирбек Расулов буд. Техникӣ гуфтам, ин бозингарони хуби Ӯзбекистон нестанд ё ки легионерои хуби серб нестанд. Футболбозони пасти Ӯзбекистон ҳастанд, ки дар чемпионати онҳо лозим нест, вале дар чемпионати мо мебиёнд, онҳо мавқеъ пайдо мекунанд. Шумо як бор бубинед, кадом бозингари тоҷик вақте ки ба чемпионати Ӯзбекистон рафт, ба клубҳои Ӯзбекистон муваффақ шуд? Ҳозир ҳамина бо агар як бор бинем, як партофти хуб, ки бозингари худмон мекунад, бозингари таҷрибаи, мисол, ман бинем, як партофти хеле хуб, ман легионер дар ин гол бояд бошад. Бояд гол. Аз ҷиҳати техникӣ ҳамин бозингари легионер суст аст, заиф аст, бо сар хуб бозӣ кардан наметавонад. Маъзарат мепурсам, як чиз дигарро бояд илова кунам. Бубинед, аз худи ҳамсоя кишварамон Ӯзбекистон ин қадар бозингаронро ҷалб мекунем, дар ҳайати асосӣ ба онҳо тамоми шароит муҳайё мекунем, вале бозингарони мо мераванд дар Ӯзбекистон, беҳтарин бозингарони мо дар курсии эҳтиётӣ менишинанд. Эҳсони Панҷшанбе. Эҳсони, Алишер Ҷалилов дар АГМК, бозингарони дигар, Ахтам Назаров рафт, нимсол бозӣ кард. Яъне он ҷо ба бозингарони мо ход наметиҳанд. Дар Фақат Левченко инҷо барои бозигари э, муҳофизатгари мо Зоир Ҷӯрабоев имконият медиҳад, ки бештар дар майдон. Яъне мо намедонам, ба кадом хотир ин қадар легионерони сифати паст, мисли Хушнудбек Бозоров. Чӣ, мо бозингари маҳаллӣ надорем, ки дар дастаи Хуҷанд аз ин дида хубтар бозӣ кунад? Дорем. Як чиз дига ман илова. Чӣ гуна сиёсатро клубҳо пеш мегиранд? Бинед, ки мисол гӯям, ки тими наврасони мо, ҷавонони мо то чемпионати ҷаҳон ҳам мебуроянд, лекин вақти онҳо ба тимҳо мераванд, онҳо бозингарои асосӣ намешаванд, онҳо дар курсии эҳтиётӣ мешинанд ва ино имтиёз доранд ба бозингароне, ки дараҷаи дуюм ё сеюми дигар давлатҳо. Бале, ин саволро мехостам ба шумо диҳам, ҳанӯз аз ёдам нарафтааст. Соли 2006, вақте ки дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар Осиё ҷои сеюмро гирифт, Пулод Қодиров буд сармураббиаш, рафт ба Ҷоми ҷаҳон то мусобиқаи ҳаштяк ниҳоӣ. Аз он ҷо футболбозоне, ки баъдан ба камол расиданд, мисли Фатҳулло Фатҳуллоев, мисли Нуриддин Давронов, мисли дигарону дигарон. Худро нишон доданд. Он як гурӯҳи Иброҳим Рабимов, масалан, ино як плеяде шуданд, ки мо гуфтем, ино дар Ҷоми ҷаҳон бозӣ карданд, офаринашон буд. Дар ҳақиқат худро нишон доданд. То ҳоло харидорони Нуриддин Давронову Фатулло Фатуллоеву, намедонам, Иброҳим Рабимов, агар бозиашро бас намекард, ӯю боз дарвозабонҳои беҳтарин доштем. Мо дарвозабонҳои беҳтарин доштем, ки унҷо худро нишон доданд. Чаро ҳозир, вақте ки мо Ҷоми ҷаҳон мебароем, бибинед, мана наздикӣ, мана бигӯем, чанд сол пештар, 5 сол пеш, кани он бозигаро? Аҷоиб аст, ки ҳамин бозингаро баъди баъд яке нопадид мешаванд. Яъне ки дар ин ҷо мо гуфтанӣ, ки мо бояд ҳамин хел коре кунем, ки ино нопадид нашаванд, яъне ки мо назорат барем ва ҳаракат кунем, ки дар клубҳо бо клубҳо ҳамсӯҳбат шавем ва ино бозингарои асосии ҳамин клубҳо шаванд ва боварӣ. Легионерҳоро бояд, легионерҳоро тарафшонро нагирем, ки бо пули кам нарадам бозӣ мекунанд ё чизе, ки шумо гуфтед, балки бозигарони соҳиби истеъдоде, ки дар Ҷоми ҷаҳон бозӣ карданд, онҳоро дар ҳайат борем. Ҳоло ман мебинам, ки дар ҳайати Истиқлол бисёр ҷавонон, ҷавоне, ки масалан соли гузашта бисёр намоён буданд, бозигароне, ки бигиред, ами Рустам Соиров, масалан, ҳаму дар бозӣ карда истода, Амадуни Камолов бозӣ карда истодааст. Яъне як нав таҳкурсӣ ба ҳамон ҷавононе, ки дар ҳақиқат техникаи баланд доштанд, ё ки Алиҷони Айнӣ буд. Ҳоло аз дигар ҷониби дигар дастаҳо ҳамин чиз нест. Мо такя мекунем ба легионерое, ки фикр мекунем, ки тайёр аст. Хуб, биёед, вақти голи аввалини, голе, ки дар дақиқаи 54-ум ду Мурод, инҷо яке Мурод ва дигаре Мират, ба дарвозаи мо гол зад. Ин голи аввалине ҳаст, ки дар дақиқаи 54-ум зада шуд аз ҷониби Мурат Яхшиев. Бибинед, мо барои чӣ гуна, барои худи ҳамин бозигар, муҳофизатгаронро бибинед, чӣ гуна бозӣ мекунанд. Як лаҳзае ҳаст, ки бисёр хуб, ин аллакай голи дуюмро мо, ман мехоҳам голе, ки футболбозони Марв заданд, онҷо тамошо кунем. Бубинед гузаришро, панҷ нафар муҳофизатгарони мо давида истоданд, даст дар пушт. Унҷо бозингар, муҳофизатгар меистад, ба ҷое ки ақаллан парвоз кунад, худро ба тӯй партояд. Як чизи дигарро бояд дар ҳамин ҷо илова шавам. Намедонам, шумо чӣ фикр доред: дар ду голи задаи дастаи Марв ду хатогии бузурги дарвозабони дастаи Хуҷанд. Ҳам дар голи аввал ва ҳам дар голи дуюм. Ва фикр мекунам, ин ғайриимкон аст. Чӣ гуна дарвозабон наметавонад ба пеш барояд ва ин ҳамларо барбод диҳад? Бисёр дағал. Ҳам дифоъгарон ҳаминҷо дағалӣ карданд, пеши тупа намегиранд ва ҳуҷум намекунанд тупа. Яъне, масалан, ки бисёр ба хатоиҳо роҳ медиҳанд. Голи дуюм ҳам хатоиҳо ро ҳам дарвозабон. Мо аввал дар бораи он, ки голи аввал буд, ҳоло гуфтем. Ман фикр мекунам, як лаҳза таваҷҷӯҳ кунем ба ҳуҷуме, ки инҷо баъдан аз ҷониби дастаи Хуҷанд буд. Мо, ман фикр мекунам, ки Ҷаҳонгир дар бисёр маврид тӯбро ба ҳамдастаҳояш намедиҳад. Яъне ӯ мегӯянд, акун маъзарат мехоҳам, ин хасисӣ гуфтанду чӣ гуфтанд. На, инҷо чӣ тавр метавонад капитани даста дар ҳолати дурусттар ҳамдастааш қарор дорад, тӯбро ба ӯ диҳад? Дар охир қувваташ тамом шуд, лекин тӯбро надод ку. Чаро ӯро иваз накарданд? Аҷоиб ҷои мураббиёи савол доданд дар ки чаро иваз накарданд. Дар ҳақиқат мураббиё агар ҳамин чихел, мана чихел ки иваз кардам бозингара Боқиева, бинед, дуромадани Боқиев, зарба, гол. Мумкин буд, ки бо ҷавоное ҳастанд дар курсии эҳтиётӣ, ки уно да боварӣ карданд дар ҳамин легионери 99 ё ки капитани даста худаш. Хуб, ҳоло мегузарем ба голе, ки Тоҷикистон зад. Як бор таваҷҷӯҳ мекунем. Маҳз бозигаре ба майдон омад, ки ҳамагӣ камтар бозӣ карду баъди лат бардоштан аз майдон. Ин Боқиев, бибинед, ин зарбаро бибинед, баромад, дар ҷояш пайдо шуд. Яъне ҳамон қуввате, ки наве, ки дар ҳамин даста дар кор буд, мураббӣ даровард ва ин гол зад. Ҳамин тавр шуд. Ва баъдан бояд ки ба ҷои, ҳоле гуфтем, Ҳаитов, бояд рақами 92, ҳамн Деянро иваз мекарданд, баъдан Ҷаҳонгирро иваз мекарданд, барое ки бештар дар ҳолатҳои хуб буд. Ба хатои роҳ медодам. Тӯбро ба ҳамдастаи худ намедод. Намедод, намедод. Бале, ин камбудиҳо, ин иштибоҳҳое буданд, ки барои дастаи Хуҷанд. Алоҷон, як чи дигара ман шумо гап мезанам, ки мо гуфтем, ки қисми аввал Хуҷанд ҳафта гол метонид, ҳафт имконият дошт. Аз ҳамин дуташа мезад агар, бинед, ки тамом шуда буд, лекин задан натонистанд. Лекин қисми дуюм, бинед, ки қисми мураббиё мегӯянд, лекин мураббиёи туркмано нишон доданд, ки мо имрӯз хубтару бештар бо ҳамин бе ягон легионеро мо тайёрем, ки шуморо чи дар дуюм тайм хатоиёя дидан. Хатоиро дидан, тез хатоиро ислоҳ карданд ва дар ҳамин хатоиҳои мо кор карданд. Яъне ки аз тарафи рости мо, ки аз тарафи чапи ҳариф дидан, ҳамин голи якума бинеда, голи дуюмам дидан, ки заиф аст дарвозабон, баромадан намебурояд ё ки мебурояд, ба худ боварӣ надорад. Ҳамина истифода бурдан ва ин голҳоро заданд. Ва дӯстони гиромӣ, дар ҳақиқат бо ҳисоби 1-1 ду қисми асосии бозӣ ба анҷом расид. Тавре ки ман пеш аз дар барномаи пеш аз бозӣ гуфтам, ки ин бозӣ шояд ба зарбаҳои пеналти мерасад, ба ҳамин ҳам наздик будем. Аммо чӣ мегӯед, ки футболбозони дастаи Хуҷанд дар бисёр маврид ба иштибоҳҳои бузург роҳ доданд ва ба назари ман чунин расид, ки инҷо тарбияти бадан ё худ ҷисмонии футболбозон хеле кам буд. Ва шумо ҳам хеле дуруст қайд кардед, ки мураббӣ инҷо кори худро кард, бозигари ҷавонро ба майдон овард, тақрибан баъди чанд лаҳзаи даромаданаш голро зад. Аз куҷо? Аз зарбаи стандарт. Бубинед, инҷо ҳама бозигарони дастаи Хуҷанд дар хати дифоъ ҳастанд, аммо тӯби партофта хади пас дорад, хади баланд надошт. Бале, инҷо аввал Мукам Назиев тӯбро хуб партофт ва баъдан агар Муруд голи аввалро Мурод бояд ба ҳамин ёшои мо да як ибрат омӯза. Ҳеҷ гап не, ки имрӯз мо мебинем, мо бояд боварӣ кунем. Мо медонем, ки дар ҳамун Хуҷанди бостонӣ мактабҳои хуби варзишӣ ҳаст, бояд бовар кард ба ин бачаҳо. Мутаассифона, дар чанд соли охир дар Хуҷанд дастаҳои наврасон камфаъол ҳастанд. Мо дар маркази яке аз вилоятҳои калонтарини Тоҷикистон мактабҳои футболро мебинем, хеле заиф, рушд. Академияҳо нестанд. Майлаш академия, оддитарин мактаби футболи наврасон қариб ки кор намекунанд. Кадом бозингарро шумо дидед, ки ҳоло дастаи Эсхата дар дастаи Хуҷанд бештар фаъол бошанд? Ҳастанд, хеле кам, шуморашон хеле кам. Барои ҳамин ман фикр мекунам, бояд корро аз ҳамон наврасону кӯдакон ҷиддитар гиранд. Дар вилояти Суғд умуман ин чиз хеле ва хеле кам аст. Хуб, камтар дар Душанбе, дар шаҳри Бохтар ва шаҳри Кӯлоб ин чиз бисёр то як андоза рушд кардааст, аммо дар Хуҷанд хеле мактаби футболи кӯдакону наврасон кор намекунад, ки ин оқибаташ, масалан, нокомиҳои дастаи Хуҷанд аст. Бале, дӯстони гиромӣ, натиҷаи 2-1 тавонист, ки дастаи Марвро як қадам ба пеш барад ва ин ҳам нишон дод, ки ҷои шашуми чемпионати Тоҷикистон Хуҷанди Хуҷанд дар баробари дастае, ки дар зинаи аз ҳама охири ҷадвали мусобиқоти Туркманистон ҳасту футболашон пӯшида аст, ҳатто реклама намешавад ё тарғибу ташвиқи зиёд ҳам намешавад. Ин қадар мову шумо заҳмат мекашем, ки имрӯз футбол ба пеш равад, аммо ҳамин дилшикастагиҳое, ки дар натиҷаи бозии ин дастаҳо ба чашми мо мерасад, дили моро ҳам шикаставу рӯҳафтода мекунад. Ба ҳар нав, Алоиддинҷон, мо бояд рӯҳафтода нашавем. Аз ҳар як ҳамин мағлубият мо як бояд фикри дуруст кунем, ки барои чӣ мо мағлуб мешем ва дар ҳамин хатоиҳо мо бояд кор кунем. Мана яке аз чизе, ки мо пешниҳод кардастем, мегӯем, ки ҷавонҳоро мо бояд боварӣ кунем. Чояд туркманҳо ҷавонҳо боварӣ мекунанд. Тими миллии мо, ки миллии тими асосии мо дар Тошканд дидем, туркманҳо бачаҳои 22 солашон ҳама бо як сар мемонанд, боварӣ мекунанд. Мо ҳам бояд бачаҳои ёш монда боварӣ кунем. Аслан бачаҳое, ки мисол меран дар тими наврасон, ҷавонон, ки тамоми шароита кардагианд, мисол ки марҳамат иҷа, марҳамат иҷа, амино боварӣ карданд. Ин бечорако мебиён дар тимо, ино дар ҳамон курсиҳо мешинанд, ино ях мекунанд. Он набояд, бояд ино тамоми маҳората мактабҳои ҳамин ҳозир мо гирем, мактабҳои ки футболе, ки дар шаҳри номбар кардед шумо, дар инҷа тренерҳо кор мекунанд, дар таи офтоб кор мекунанд, меҳнат мекунанд. Ва вақте ки ин бозингарое, ки то тими наврасону ҷавонону олимпӣ мерасанд, боварӣ намекунанд, меранд легионерро мегиранд. Сабаби ҳамин легионерро, Алоиддин, чӣ бошад? Ман намефаҳмам. Ман то ҳол нафаҳмидам аз гап, аз суханҳои шумо, ки инҷо рамуз бардоштеду аз бозие, ки ман дидам, дар ҳақиқат овардани чунин легионерҳо дигар маъно надорад ва бояд такя кунем ба наврасони Тоҷикистон, ба футболбозоне, ки тавонанд бо як ору номус ба майдон бароянд ва дар чунин мусобиқаҳои байналхалқӣ иштирок кунанд. Албатта, ин охирин сухан нест. Ҳоло дар пеш, дӯстони гиромӣ, имрӯз рӯзе буд, ки ҳам бозиҳои плей-офф, хеле ки инҷо Хуҷанд бо Марв бозӣ кард, дар ин баробар дар дигар қитъаҳои Осиё ҳам буданд. Инчунин дар Лигаи чемпионҳои Осиё ҳам бозиҳои плей-офф доир шуданд ва қисми дигарашон хоҳанд гузашт. Ба ҳар нав, биёед бо орзуи он ки Дар оянда футболи Тоҷикистон дар ҳақиқат ба натиҷаҳои боз ҳам баландтар мерасад. Хулоса, ин хулоса аст, аз баъзе легионерҳое, ки дар ҳақиқат ин ҷо бо ин бозиашон наметавонанд ба дастаҳои мо кӯмак расонанд, даст мекашем ва ба футболи ватанӣ рӯ орем, то ки дараҷаи футболи мо, ору номуси тоҷики мо боз боло равад ва беҳтару бештар ҳунарнамоӣ кунанд ва шарафи клубҳои Тоҷикистонро боло бардоранд. Ташаккур ба шумо, ки ба ин барномаи ман омадед. Ҳарчанд бо як яъсу ноумедӣ дар охирин лаҳза мо ба барномаи баъди бозӣ омадем, ба ҳар нав фикрҳоро моро гуфтем, ки ин фикрҳо фикрҳои тоза нестанд. Аз ин пештарам шумо дар барномаи 90 дақиқа гуфтед, мо дар бораи футболи Осиё гуфтем. Аммо Равшани Кӯлоб ва Истиқлоли Душанбе ҳам ҳунарнамоии худро дар бозиҳои Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ва ҳам Лигаи чемпионҳо имсол оғоз мекунанд, шурӯъ мекунанд. Наздик аст, ки ин бозиҳо ҳам шурӯъ шавад ва мо акнун ба онҳо умед мебандем, ба дастаҳои мунтахаб. Бибинед, дирӯз наврасони мо бозӣ карданд бо Афғонистон ва бо ҳисоби 3-1 ғалаба карданд. Он ҷо ҳам бозӣ бисёр тезтун буд. Мо ба ҳамин наврасону ҷавони худ ифтихор мекунем, чунки мактаби наврасону ҷавони мо дар тамоми дунё аллакай шӯҳрати бузург дорад ва ҳар дастае, ки дар муқобили наврасони Тоҷикистону ҷавони Тоҷикистон мебирояд, бо тарсу ҳарос бо онҳо рӯбарӯ мешавад. Ҳамин тавр ҳам хоҳад буд. Боқӣ сиҳатманду пирӯз бошед. Хуб, ҳама дар пеш аст. Саломат бошед.